дар чорабинии раиси кумитаи занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, донишмандон, доираи васеи коршиносон, олимаҳои муваффақи кишвар ва ходимони давлатӣ, роҳбарият ва кормандони осорхонаи миллии тоҷикистон иштирок намуданд. дар намоиш мусаввараҳо, диплому сипосномаҳо, ҷоизаҳо, ихтироот, мукофотҳои давлатӣ, ҳуҷҷату аксҳо ва китобҳо пешниҳод шуданд, ки фаъолияти пурсамари олимаҳои тоҷик ва саҳми боризи онҳоро дар арсаи илми ватанӣ ва умумибашарӣ нишон медиҳад. имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби занҳо 133 нафар докторони илм, 1124 нафар номзадони илм дар соҳаҳои гуногун фаъолият менамоянд ва таҳқиқотҳои назаррас ҳам доранд. имрӯз мебинем ки солҳои соҳибистиқлолӣ зани тоҷик ба таҳқиқи пиряхҳо машғул аст ва дар баландии беш аз 4500 метр ба таҳқиқотҳои душвор ва хатарнок машғул ҳастанд ва соҳиби дастовардҳои зиёд ва илмӣ низ дар ин ҷода ба даст овардаанд. сипас баъд аз намоиш конференсияи илмии ҷумҳуриявӣ дар мавзӯи дастовардҳои илмии олимаҳои тоҷик дар солҳои соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. дар конференс иштирокдорон дар мавзӯъҳои рисолати занон дар илм, саҳми олимаҳои муаррихи донишгоҳи миллии тоҷикистон дар таҳқиқи таъриху фарҳанги халқи тоҷик, дастовардҳои илмии олимаҳои донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар солҳои соҳибистиқлолӣ, дастовардҳои илмии олимаҳои институти физикаю техникаи ба номи Султон Умарови, Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон дар солҳои соҳибистиқлолӣ, саҳми бо унвони соҳибмаърифат дар таҳқиқи забонҳо, дастовардҳои илмии олимаҳои донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемур дар солҳои соҳибистиқлолӣ бо маърузаҳо баромад намуданд. намоиши дастовардҳои илмии олимаҳои тоҷик дар солҳои соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон то 25 апрели соли ҷорӣ идома меёбад.